рушди соҳаи нақлиёт дар шаҳри Душанбе ба болоравии нишондиҳандаҳои ҳамаи соҳаҳои хоҷагии халқ таъсири мусбӣ мерасонад. Бо дастгирии бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, ин бахши хизматрасонӣ дар солҳои охир ба маротиб рушд намуд. Харидорӣ ва ворид кардани автобус ва троллейбусҳои нав, ифтитоҳи корхонаи истеҳсоли автобусҳо, роҳандозии пардохти ғайринақдӣ дар нақлиёти истифодаи умум, воридоти электромобилҳо, истеҳсоли электробусҳо, қабули барномаву санадҳои таҳкимбахши соҳаи нақлиёт ва дар ниҳоят истифода бурдан аз хизматрасонии навтарин нақлиёти замон гувоҳи тақвият ва пешрафти соҳаи нақлиёти пойтахт мебошад. қабули консепсияи гузаштан ба нақлиёти барқӣ дар шаҳри Душанбе имкон фароҳам овард, ки хизматрасонӣ ба меҳмонон ва сокинони пойтахт дар ҳадди аксар тавассути нақлиёти экологӣ анҷом дода шавад. Дар ин замина имрӯз мо аз хизматрасонии электробус ва электромобилҳо васеъ истифода мебарем, ки муосиртарин нақлиёти замон мебошад. айни замон электромобилҳо дар аксар давлати дунё ҳамчун нақлиёти хонаводагӣ ба хотири сарфаҷӯӣ аз маблағи як хонавода мавриди истифода қарор дорад. Аммо дар шаҳри Душанбе нақлиёти барқӣ ҳамчун нақлиёти истифодаи умум мавриди баҳрабардорӣ қарор дорад, ки мақсад аз истифодаи электромобилҳо сарфаҷӯӣ дар ҳар хонавода аст. барои расидан ба қадри ин пешравиҳо ва боз ҳам таҳкиму тақвият бахшидан ба сатҳи хизматрасонӣ дар нақлиёти истифодаи умум бо кормандон ва ронандагони ширкатҳои таксӣ суҳбату мулоқоти гурӯҳи корӣ доир гардид. қабл аз оғози мулоқоти навбатӣ, муовини раиси шаҳри Душанбе, сарпарасти соҳаи нақлиёт Фирдавс Саидзода дар якҷоягӣ бо роҳбарияти корхонаҳои нақлиётӣ бо бартарият ва дигар хусусияти электромобилҳои нав шинос шуданд. иттилоъ дода шуд, ки электромобилҳои тозаворид кушоду барҳаво ва бисёр бароҳат аст. тавсия низ ин буд, ки минбаъд ба воридоти электромобилҳои дохилаш васеъ ва бароҳат кӯшиш ба харҷ дода шавад. дар аввалин вохӯрии гурӯҳи корӣ бо ронандагон ва дигар кормандони ширкатҳои кироявӣ гуфта шуд, ки моҳи март Душанбе мизбони чорабиниҳои сатҳи баланд аст ва ҳар ронанда вазифадор аст, ки ба мусофирон ва меҳмонон хизматрасонии сатҳи баланд пешниҳод кунад, чунки баланд бардоштани нуфузи миллату давлат аз рафтор ва хизматрасонии ронандагони нақлиёти ҷамъиятӣ вобастагии амиқ дорад. ҷиҳати бартараф кардани ҳолатҳои баҳснок бо мусофирон ва шикоятҳо, насби камера дар дохили таксиҳо зарур шуморида шуд. ҳамзамон таъкид гардид, ки ронандагони таксиҳоро зарур аст ба таври марҳилавӣ қадам ба низоми пардохтҳои ғайринақдӣ гузоранд. яъне дар баробари замонавӣ шудани нақлиёти истифодаи умум, ронандагон низ бояд ба хизматрасониҳои муосир рӯ оранд. барои ободонию барои тозагии экологияи шаҳр ва умуман ҷумҳурӣ мо аз мошинҳои бензинӣ яъне дизелӣ ба мошинҳои барқи электрик гузаштаем. албатта аз тарафи ширкат бо ронандаҳо ҳарафтаина дарсҳо мегузаранд. дар ин дарсҳо фаҳмондадии оиди намуди зоҳирии мошинҳо ва оиди рафтор бо мизоҷу меҳмонони шаҳри Душанбе кору фаъолият мекунем. кӯшиш мекунем, ки хизматрасонии мо дар оянда боз беҳтару беҳтар шавад. суҳбату мулоқот бо ронандагон бобати беҳтар намудани вазъи хизматрасонии нақлиётӣ дар пойтахт, риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ, ҳамлу нақли мусофирбарӣ, одоби муошират, этикаи касбии ронанда, пӯшидани либоси ягона ва дигар шарту талаботи оинномавӣ дар дигар корхонаву ҷамъиятҳои нақлиётӣ гузаронида мешавад.